Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ҳамин як фархунда аст ку як кас асалфурӯшномша намегирем бо тахаллуси фархундаҷона на суратша мебинем бинем хитон аки мара тарзодеса ки матра охи видео бикун бар падару налат мара хоинои ҳами миллат иқболгулу кабиргулу ашурмои калмо берӯзи оқипада ҳар як тӯҳматое кард айдас шумо ҳичи наёмад айдас тиланазада чӣ мия охи иншоаллоҳ аввалш худованда фаҳмиди аввалш аллоҳа не ки ту агар мард бошӣ ма чанд оли ма ин видеоро мебуронда мақсад думбадум меша видео думбадум мешава чанд бор савол десам ки валлоҳи қасам барои чи барои 15000 ирси зан таваллуд дар чоки ма монди ҳамватанони азиз ма ҳамира буровара будам гуфтум ма ҳайҷои ҳодиса багирехтам мардак бори ҳақиқати гапа мегӯм валлоҳи қасам ман нагирехта будам ҳайҷои ҳодиса на самом деле хай мисол пацани ёш будем гудак будем хай ҳамин занша хай бачаша бара денка кна мефаҳма ам мард боши як бубар бачата денка кун ба буро дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар шану шарафи мардуми тоҷик бирас та аввал танахта букаш мусор пайп бӯи по мегам бӯи наскит гуфт ҳамун одамне ки бародар рамазон ҳами гапора гуфт ҳақиқата гуфтадане ки на самом деле бӯи по ба мара гапзан шуда мусурка тувар ма бо мегумад ки ҳаромзода беномус даюс бачата бар денка кун бачаи май вай бачаи манай бародаро ҳамватанони азиз ана ки мо ҳамин рӯзи иборатан сар мекунем дар ин лаънатзадаи ҳаромзодаи фархунда номша намегирем бо тахаллуси фархундаҷон суратша мемонем хитон мешиносем валлоҳи қасам билет нагирем билетош қимата як дуюмуш ба номи парвардигор қасам мехӯрам фревтон мекунам сеюм асалош асали тозарам нест валлоҳи қасам ои набота ҳамин набота меҷӯшона ои набот мешава ва ҳамун ба шакли асал табдил мебиёд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату ҳамватанони азиз.